тамоми сохтору идораҳо барои тарҷумаи ин ё он ҳуҷҷат ба тарҷумон эҳтиёҷ дорад. Барои мисол, студияҳо барои бо дигар забон баргардонидани филм ҳатман ба тарҷумон муроҷиат менамоянд. Салом тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон. барномаи навбатии касби манро манзуратон мегардонем ва баъд аз якчанд лаҳза қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. қаҳрамони барномаи навбатии мо тарҷумони забони англисӣ ва фаронсавӣ, корманди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Интуризм 01 Аҳмад Шарифбеков, шуморо хушомадед мегӯем. Ташаккур барои даъвататон. Мегуфтед ки касби тарҷумонӣ чӣ гуна касб аст? қабл аз суҳбат намудан оиди тарҷумонӣ ё ин ки касби тарҷумонӣ бояд мо ба муҳтавои тарҷума бояд сарфаҳм биравем ки тарҷума гуфта яъне баргардон кардани як матн аз як забон ба забони дигар аст ва ё ин ки ҳадаф ё ин ки мақсади як нафарро ба нафари дигар баргардон намудан аст. Яъне расонидан аст. Расонидан аст. касби тарҷумонӣ ин касби хеле ҳам заҳматталаб ва пурмасъулият аст ки аз шахс талаб менамояд ки ҷидду ҷаҳди хеле ҳам зиёд намояд, чунки ҳар як матн ва ё ин ки ҳуҷҷатеро ки тарҷумон қабул менамояд барои ба пуррагии онро тарҷума намудан хеле ҳам масъулияти зиёдеро талаб менамояд, чунки агар ки хатогие пеш ояд ё ин ки дар тарҷума ноқисие ба миён ояд, метавонад боиси коста гаштани муносибатҳои ду ҷониб ва ё ин ки ду шахс гардад. Беҳтарин. Ва суоли дигари ман ба шумо чунин аст ки тибқи назарсанҷиҳо ширкати Интуризм 01-ро бештар мардум истифода мебаранд ва мегуфтед ки самтҳои фаъолияти ширкат чӣ гуна аст? ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Интуризм 01 новобаста зери роҳбари Ашрафов Амрулло аст. дар якчанд соҳаҳо, дар якчанд самтҳо фаъолияташро ба роҳ мондааст. Нахустинаш ин тарҷумонӣ аст ки мо дар соҳаи тиббӣ, ҳарбӣ, маориф, иқтисодиёт ва дар ҳама соҳаҳо мо ҳуҷҷатҳоро қабул намуда ва онро тарҷума менамоем ва дар ширкати мо ҳамчунин фаъолияти сайёҳӣ низ ба роҳ монда шудааст ки мо метавонем ба сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ хизмат бирасонем. шумо тарҷумон ҳастед. аз худ намудани забони англисӣ ва фаронсавӣ душвор набуд? Яъне дар муддати чӣ қадар шумо ҳамин забонҳоро аз худ кардед? аслан ягон кор бемушкилӣ ба сомон расонида намешавад, аммо ҳангоме ки шахс азму нияти қавӣ дорад, яъне иродаи худашро мустаҳкам нигоҳ медорад, метавонад ба ин ва ё он мақсади пешгирифташудааш бирасад. аз айёми мактабхонӣ мо шавқи забону забоншиносӣ ва тарҷумаву тарҷумонӣ дар дили мо ҷой гирифт ва мо мақсад гузоштем ки дар оянда тарҷумони хубе шавем ва дунболагири ҳамин мақсади худ шуда дар ин раванд мо бо якчанд нафарони рӯбарӯ шудем ки ин боиси хуб гаштани муносибатҳои байни моҳон гашт. Забонро омӯхтан ин на он қадар вақти зиёд талаб мекунад, аммо ба фаҳмиши амиқи забон рафтан вақти зиёд талаб мекунад. Метавон забонро дар 6 моҳ ё ки 1 сол ва ё ки зиёдтар аз худ кард, аммо мо ба ин бояд қаноатманд набошем ва дониши худро сайқал додан гирем рӯз аз рӯз. чунон ки шоир гуфтааст, ҳар кас ба забони худ сухандон гардад, донистани 100 забон осон гардад. саломат бошед. Беҳтарин. ва тамошобинони азиз, як чизи дигарро ёдорас мешавем ки барномаи мо дар маркази савдои Орионо сабт мегардад. ва суоли дигарро ба шумо пешниҳод мекунам, дар мавриди фаъолияти кории худ метавонед каме ба мо маълумот бидиҳед? фаъолияти кории ман ин тарҷумаи ҳуҷҷатҳо мебошад ки мо пайваста талош менамоем ки ҳуҷҷатҳое ки ба мо пешниҳод мешаванд саривақт ва бо сифати баланд онҳоро тарҷума намуда ба муштариён дастрас намоем. қобил ба тазаккур аст ки барои тарҷума намудани як ҳуҷҷат мо аз фарҳангу луғатҳо истифода бурда ҳамчунин ба имлои ин матн диққати махсус зоҳир менамоем то ин ки нуқсоне пайдо нагардад. Беҳтарин. оё тарҷумаи ҳуҷҷатҳо мушкилӣ надорад барои шумо? албатта ҳеҷ кори бемушкилӣ нест, аммо дар тарҷумонӣ ҳам мешавад ҳуҷҷатҳое ки хеле ҳам зуд ва бо осонӣ тарҷума карда мешавад, аммо мешавад ҳуҷҷатҳое ки онҳоро мо бемушкилӣ яъне тарҷума карда наметавонем, яъне мо руҷӯъ ба фарҳангу луғатнигораҳо мекунем ва аслан ин гуна тарҷумонҳое ки мушкилӣ пеш меоранд, инҳо ҳуҷҷатҳои соҳавӣ мебошанд ки бидуни руҷӯъ ба фарҳанг ва ё ин ки энциклопедияҳои ин ва ё он соҳа тарҷумаи онҳо хеле ҳам душвор мешавад. албатта ҳар шахс метавонад ки тарҷумон бошад, аммо бозам ногуфта намонад ки тарҷумонӣ хеле ҳам заҳмати зиёд талаб менамояд ва шахс ки агар пурсабр пуртоқат бошад метавонад тарҷумони хубе бошад. нафаре ки забонро ба дараҷаи олӣ медонад
ба он кас на он қадар мушкиле пеш меояд, чунки аслан донистани забон кори шахсро осон мегардонад, кори тарҷумонро осон мегардонад. خب тамошобинони азиз бор дигар ёдорас мешавем ки қаҳрамони барномаи навбатӣ мо тарҷумони забони англисӣ ва фаронсавӣ корманди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Интуризм 01 Аҳмад Шарифбеков. бори дигар шуморо хушомадид мегӯем. Ташаккури зиёд. соли дигар чунин аст ки барои тарҷумони ҳақиқӣ шудан кадом фанҳоро бояд диққат дод? аз гуфтаҳои боло иқтибос метавонем овард ки тарҷумаҳо ё ин ки ҳуҷҷатҳо метавонанд соҳавӣ бошанд. ҳангоме ки тарҷумаҳо ё ин ки ҳуҷҷатҳо соҳавӣ бошанд, пас алоқамандии ҳама фанҳо ба тарҷума муҳим буда метавонад, чунки метавонад тарҷумаи тиббӣ, технологӣ, маориф, ҳарбӣ ва ё ин ки дигар соҳаҳо бошанд ки ба ин ва ё он фан алоқамандии зич дошта метавонанд. ташаккур. мегуфтед ки дар рафти кор бештар аз кадом манбаъҳо яъне адабиётҳо ё барномаҳои компютерӣ шумо истифода мебаред? тарҷумаи ҳуҷҷатҳоро бидуни фарҳангу луғатҳо ва ё ин ки барномаҳои компютерие ки алҳол бинобар пешрафтани техникаву технология хеле ҳам зиёд шудаанд, тасаввур кардан имконнопазир аст, чунки шахс наметавонад ки фонди луғавии як ё ин ки чанд забонро ба пуррагӣ аз худ донад. барои ҳамин аз китобу фарҳангу луғатнигораҳо ва барномаҳои компютерӣ албатта истифода мебарем. ташаккур. мегуфтед ки масъулияти тарҷумон ҳангоми қабули ҳуҷҷатҳо чӣ гуна аст? албатта қабул намудани ҳуҷҷатҳо ва тарҷумаи онҳо аз тарҷумон масъулияти зиёдеро талаб менамояд. ҳангоме ки мо ҳуҷҷатҳоро тарҷумаи нодуруст ва ё ин ки нуқсондор мекунем, сараввал ин боиси коста гаштани муносибати ду нафар ва ё ин ки ду ҷониб мегардад ва баъдан боиси паст шудани нуфузи ташкилот мегардад. ҳамчунин метавонад боиси кам шудани шумораи муштариёни ширкати мо гардад. дӯстони азиз, инак дар мавриди қаҳрамони барнома як сюжеро омода намудаем ки ин лаҳза якҷоя тамошо мекунем ва дубора суҳбатро идома хоҳем дод. аҳмад Шарифбеков соли 1995 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ аз хурдӣ ба забонҳои гуногун таваҷҷӯҳи зиёд дошт ва дар назди худ мақсад гузошт ки ба забонҳои англисӣ ва фаронсавӣ диққати махсус диҳад. ӯ баъд аз хатми муассисаи таҳсилоти миёна ҳуҷҷатҳояшро соли 2013 ба Донишгоҳи миллии Тоҷикистон факултети забонҳои Осиё ва Аврупо супорида, онро соли 2018 бо муваффақият хатм менамояд. ҳоло Аҳмад Шарифбеков дар ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Интуризм 01 ба ҳайси тарҷумони забонҳои англисӣ ва фаронсавӣ фаъолият дорад. аслан касби тарҷумонӣ яке аз касбҳои пурифтихор ва пурмасъулият аст. нафароне ки ин касбро доранд метавонанд бе ягон мамоният бо дигар забон гуфтугӯ намуда, ҳамзамон дониши худро вобаста ба забони интихоб намудаашон васеъ намоянд. дар умум нафароне ки ин касбро доранд аз адабиёт ва барномаҳои махсуси компютерӣ истифода мебаранд. дар ҷаҳон забонҳои гуногун вуҷуд дошта ки ҳар кадоми он таърихи пайдоиши худро дорад. мутахассисон бар он ақидаанд нафароне ки ин касбро доранд зуд асабӣ мешаванд, зеро кори онҳо фикрӣ аст. касби тарҷумонӣ низ шохаҳои худро дорад. мисол тарҷумони ҳуҷҷатҳо, тарҷумони филмҳо ва тарҷумони дубляж ки ҳар кадоми он душвории худро дорад. дар замони гузашта нафароне ки ин касбро доштанд, қисмати зиёди онҳо метавонистанд бо 10 забон муошират намоянд. тарҷумон дар ҳамаи ташкилоту идораҳо муҳим арзёбӣ мегардад. вазифаи тарҷумон таъмин намудани матни дурусту гуфташуда миёни ду ҷониб мебошад. мо ба шумо чунин тавсия медиҳем ки дар интихоби касби худ бо диққат ва ҳушёр бошед, зеро касби дуруст ояндаи дурахшони ҳар соҳиб касб аст. идомаи барномаи касби ман аст аз шабакаи Баҳористон ва ёдорас мешавем ки қаҳрамони барномаи навбатии касби ман тарҷумони забони англисӣ ва фаронсавӣ корманди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Интуризм 01 Аҳмад Шарифбеков. шуморо хушомадид мегӯем бори дигар. хуб, мегуфтед интихоби касб ихтиёрӣ буд ё ин ки тавсияи волидон? албатта ҳеҷ кори беустод
мақолаҳои баланд рафта намерасад. Аз давраи донишҷӯӣ ҳангоми омӯзиши забонҳо мо бо Ашрафов Амрулло, устоди ҳамин соҳаи тарҷумонии хеш, кору фаъолиятро шурӯъ карда будем, ки дар омӯзиши забонҳо он кас ба мо кӯмак карданд. Бо гузариши вақт мо ба ҳамин соҳаи тарҷумонӣ майл кардему бо дастгирии он кас тарҷумони касбии ҳамин соҳа гаштем. ташаккури зиёд. Нафароне ки мехоҳанд тарҷумон шаванд, тавсияи шумо ба ин гуна ашхос чи аст? тавсияи мо ҳамчун тарҷумон ба нафароне ки хоҳиши тарҷумон шудан дорад, ҳар як касберо ки онҳо пеш мегиранд бояд заҳмат кашанд дар он соҳа ва ҳамчунин дар соҳаи тарҷумонӣ низ дар ин масир онҳоро масъулияту талоши зиёде мунтазир аст, ки агар ки онҳо ин ҳамаро паси сар намоянд, метавонанд дар оянда як тарҷумони касбии хуб шуда бо меҳнати ҳалол зиндагии хешро ба пеш баранд. беҳтарин. Ва як суоли дигар ба шумо чунин аст, ки сафар ба дигар кишварҳо барои тарҷумон муҳим буда метавонад? сафар ба кишварҳои хориҷа новобаста аз касбу пешаи шумо зарур буда метавонад, чунки ҳангоми сафар ба кишварҳои хориҷа новобаста барои тиҷорат ва ё ин ки таҳсилот метавонад ба ҷаҳонбинии инсон яъне мусоидат намояд ва мо метавонем бо ин восита ҷаҳонбинии хеш ва дониши худро сайқал диҳем дар муқоиса бо кишварҳои пешрафта. қайд кардан ба маврид аст, ки айни замон дар ҷумҳурӣ хеле ҳам шароити хуб фароҳам оварда шудааст, ки ҳар нафаре ки мехоҳад тарҷумон шавад, истифода аз марказҳои забономӯзӣ ва ё ин ки донишгоҳҳо аз қабили донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва ё ин ки донишкадаи давлатии забонҳо истифода бурда дар касби интихоб намудаашон муваффақ шаванд. саломат бошед. беҳтарин. Хуб, мехостем суоли дигарро ба ҳам шумо берасонем, ки кадом хислатҳо хоси касби шумо аст? бинобар сабабе ки мо тарҷумонҳо аксаран бо мардум кор мекунем, хушмуомила ва бо тамкин бошем ва ногуфта намонад, ки тарҷумон бояд санъаткор бошад, чунки суханварӣ метавонад боиси хуб гаштани муносибати дуҷониб гардад ва ин боиси пешравии кор аст. тарҷумаи як ҳуҷҷат чӣ қадар вақтро мегирад? албатта ҳуҷҷатҳои шахсӣ на он қадар вақти зиёдро мегиранд, аммо ҳуҷҷатҳои соҳавӣ каме ҳам бошад заҳматталаб ҳастанд ва мо бояд барои тарҷумаи дурусти онҳо, тарҷумаи пурмазмуни онҳо руҷӯъ ба фарҳангу барномаҳои компютерӣ намоем. ин аз ҳам ба шумо як суол медиҳам ва бовар дорам, ки шумо аз уҳдаи ин суол мебароед, вале ин як санҷиш аст ва мехостем ин ҷумларо бо забони англисӣ бишунавем, ки нахустин бор аст дар барномаи касби ман иштирок дорам ва аз ин хело шудам. It is first time that I'm taking part in this program named my profession and I'm very happy that you invited me here. Well, thank you very much. Ташаккур мебарам барои оне ки дар барномаи мо ширкат кардед. Thank you very much for your inviting to this program. Ташаккури зиёд ки ба барнома даъват намудед. Дар охир чӣ гуфтаниҳо доред барои мо ва тамошобинон? албатта тавсияи ман ба ҷавонону наврасон чунин аст, ки онҳо бояд бештар ба китобу китобхонӣ машғул гарданд, чунки аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. барои интихоби дӯст ва интихоби атрофиёнашон хеле ҳам бо диққат бошанд. ин метавонад ба рӯҳу равони шахс таъсири мусбӣ ва ё ин ки манфие расонида тавонад. ҳамарӯза техника ва технологияҳои ҷадиде рӯи кор омада истодаанд, ки барои сарфаҳм рафтани онҳо махсусан забонҳои хориҷиро донистан зарур аст, чунки бидуни забонҳои хориҷӣ ба кор даровардан ва ё ин ки истифода бурдани ин техникаву технологияҳои навин имконопазир аст. тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем, ки қаҳрамони барномаи навбатии касби ман буданд тарҷумони забони англисӣ ва фаронсавӣ, корманди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Интуризм 01 Аҳмад Шарифбеков. бори дигар шуморо хушомадед мегӯем. саломат бошед, тансиҳат бошед. ва бовар дорем дар барномаҳои оянда шуморо бо касбу кори гуногун бо иштироки қаҳрамонони барнома аз наздик шинос хоҳем кард. то барномаи навбатӣ, тансиҳат ва хонобод бошед. хайр.